Юсуфҷон, мехостам як чизро бароят бигӯям. гӯш мекунам. Худат медонӣ, ки духтур гуфтааст бештар аз 1 моҳ зинда намемонам. дар ин дами охир мехостам як кореро бароям анҷом диҳӣ. ҳар коре бошад мекунам. моҷонам дӣ. ишқам ҳар рӯз аз ин кӯча гузашта ба кор меравад. мехостам як рӯз ӯро имтиҳон кунӣ. бидонам дар ин дами охир бо ман мемонад ё ба ман хиёнат мекунад. гуфтам ку ҳар коре бошад мекунам. салом алейкум духтараки хушрӯ. ҳаво хунук нест? Не, на он қадар. меҳмони ман намешавӣ? дар ин ҳавои сард рафта як қаҳва менӯшем. Майл аст. Ман розӣ. шарм намедорӣ? Чӣ? хеле одами паст будаӣ. Раве. ҳоло ҳам одамои хуб ҳастанд. ба даст овардани дунё ҳунар нест. Якеро гар тавонӣ дил ба даст ор.